дар нашри навбатии бахши аҷоибот мо дар мавриди 5 зоти саги рамузфаҳм, итоаткор ва ғамхори соҳибонашон маълумот медиҳем. дар зинаи панҷуми бахши аҷоибот қарор дорад зоти саги доберман. дар рейтинги зотҳои саг намояндагони зотҳои доберман дар мавқеи панҷум мебошанд. ин зот махсус барои функсияҳои бехатарӣ парвариш карда мешавад. Саги доберман на танҳо посбон ҳастанд, онҳо қодиранд вазифаҳои мураккабтарро низ иҷро намоянд. аз ин лиҳоз намояндагони ин зотро дар артиш ё полис дидан мумкин аст. бартариҳои ин зот дар он аст ки ҳаракати хубу босуръат ва фаҳмиши баланд доранд. агар шумо хоҳед ин зоти сагҳоро ба омӯзиш гиред, бояд бодиққат бошед. доберман хислати навқадар дуруш дорад. сагҳои ин зот дар мавриди олами атрофонашон нуқтаи назари худро доранд ва мувофиқи он амал мекунанд. дар мавқеи чоруми бахши аҷоибот зоти саги ретриверҳои тиллоӣ қарор доранд. ин намуди сагҳо ҳамеша бо одамон меҳрубонӣ зоҳир мекунанд. ҳама фармоише ки ба онҳо дода мешавад хуб иҷро мекунанд. зоти сагҳои ретриверҳои тиллоӣ ҳамчун сагҳои раҳнамо истифода мешаванд ва ин зоти сагҳо ба кормандони гумрук, сарҳад ва полис ёрӣ мерасонанд. зеро ретриверҳои тиллоӣ бӯйро зуд ҳис мекунанд. дар амалиёти ҷустуҷӯӣ низ аз ин зоти саг истифода мебаранд. дар ҷои сеюми бахши аҷоибот қарор дорад зоти саги олмонӣ. нафароне ки ба парвариши саг ҳавасманд ҳам набошанд, лекин дар мавриди зоти олмонӣ ба истилоҳ овчарка бисёр таърифу тавсиф шунидаанд. шахсоне ки бори аввал мехоҳанд ба парвариши саг оғоз кунанд, ба онҳо мутахассисон тавсия медиҳанд ки намуди саги олмонӣ яъне овчарка шурӯъ намоянд, зеро ин намуди зоти саг ба омӯзиш ва таълим хело мусоид мебошад ва супориши додаатро зуд ба иҷро мерасонад. фаҳмишу зеҳни хуби аз дигар сагҳо фарқкунанда дорад. ногуфта намонад ки зоти саги олмонӣ яъне овчарка бисёр чолоку ҳилагар мебошад. агар нахоҳад супоришеро иҷро намояд, дар чашми соҳибаш худро маъюсу бемор нишон медиҳад. дар мавқеи дуюми бахши аҷоибот зоти саги пудел маскан гирифтааст. дар рейтинги зоти интеллектуалӣ ҷои дуюмро намояндагони зоти пудел соҳибанд. нафароне ки зоти саги пуделро харидорӣ мекунанд, аксари онҳо зебоии ин сагҳоро дида мароқ зоҳир менамоянд, то зуд ба харидорӣ ва парвариши он пардозанд. намояндагони зоти пудел сагҳои зебо ва доно мебошанд ва ба инсоният зуд унс мегиранду бо нағмаву бозиҳояшон соҳиби худро болидахотир месозанд. ин зоти сагҳо шиноварони хуб мебошанд ва супориши соҳиби худро итоаткорона иҷро менамоянд. дар зинаи якуми бахши аҷоибот намояндагони зоти саги бордер коллие ҷой дода шудааст. ин зоти сагҳои бордер коллие ҳушёру зирак ва бениҳоят чақон мебошанд. ин намуди зоти сагҳо фазои табиатро зиёд дӯст медоранд. соҳибони сагҳои бордер коллие низ ба онҳо дар боғу гулгаштҳо сайр карданро қулай медонанд. нафароне ки ба парвариши ин зоти сагҳо мепардозанд ва шароити хуберо барои сагҳояшон муҳайё месозанд ва аксари соҳибони зоти саги бордер коллие онҳоро дар хонаҳои истиқоматиашон ҷой медиҳанд, зеро ин сагҳо ёрдамчии хубе мебошанд ва супорише ки соҳибонашон ба онҳо медиҳанд зуду хуб ва беҳтар иҷро менамоянд.